дар хоҷагиҳои занбури асалпарварӣ ноҳияи ишкошим садҳо оилаи занбури асал нигоҳбин карда мешаванд. Аз рӯи иттилои бахши кишоварзии ноҳияи ишкошим ба ҳолати ҳозира дар ҳамаи сохторҳои хоҷагидории ноҳия 134 оилаи занбури асал мавҷуд ҳастанд. ноҳияи ишкошим аз ҷиҳати ҷойгузинии ҷуғрофии худ барои рушди соҳаи боғдорӣ ва занбури асалпарварӣ шароити мусоҳӣ дорад. бо истифода аз чунин имконот дар ноҳия зиёда аз 10 нафар ба парвариши занбури асал машғул ҳастанд. сокини деҳаи кӯҳи лали ноҳияи ишкошим поянда пояндаев аз зумраи чунин шахсоне аст, ки чанд сол боз ба парвариши занбури асал машғул мебошад. ин хоҷагидор феълан зиёда аз 20 қутии занбури асалро парвариш намуда, нияти зиёд намудани қутиҳои занбурро дорад. ҳозир мо ҳам ина занбур асалпарварӣ карда истодем. ҳамаи маводи аз занбур сар карда то маводи барои занбурро мо худамон дастрас мекунем. дастгирии пешвои миллат мо ҳамаи корҳоро пеш бурда истодем. аз он шукрат дорем, ки дар ҳамин ватани тинҷу ором мо ба кори худмон идома дода истодем. ман асосан 20 оила занбур дорам, ки ин хай ба ҳисоби миёна дар як сол аз як қутӣ хай то 15 килограмм асал гирифта метавонем. бо дастгирии давлат ва ташаббуси соҳибкорону хоҷагидорон шумораи хоҷагиҳои занбури асалпарварӣ дар ноҳия тадриҷан зиёд гардида, имкониятҳои нави шуғли аҳолӣ низ фароҳам омаданд. мутахассисон бар ин назаранд, ки истифодаи усулҳои муосири парвариши занбури асал метавонад истеҳсолотро бозам бештар намояд. занбури асалпарварӣ асосан аз баҳор андак заҳматаш зиёд аст. барои он ки баҳор гул нест, хай ягон барои таъмин кардан ягон ёрия ягон ҷо надорем. мо ҳамаро ба қувваи худмон қанд харида ё асали боқимондара мо инҳоро таъмин мекунем, ки хай аз байн нараванд ё нест нашаванд. асали истеҳсолшуда дар ноҳияи ишкошим имрӯз на танҳо ҳамчун маҳсулоти ғизоӣ, балки ҳамчун неъмати шифобахшии табиат низ эътироф гардидааст. рушди минбаъдаи ин соҳа метавонад барои муаррифии асали тоҷик дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ имкониятҳои бозам бештар фароҳам оварад. занбури асалпарварӣ дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия то ба ҳадди имкон рушд ёфта, хоҷагидорони алоҳида дар таъмини асали аз ҷиҳати экологии тоза нақши худро мегузоранд.